ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Якум Советский қарор дорем. Дар инҷо масҷиди Якум Советский ва роҳ ба сӯи Султони Кабир, беморхонаи Истиқлол. Дар инҷо си хабобхонаҳо, аз тарафи дасти чап роҳ ба сӯи беморхонаи Якум Советский. Ва аз ин тараф мардум. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз, ман амин ҳавлии фурӯш мебошад. Бисёр бад гап мезанем. рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 2 сотиқ замин мебошад, 5 дар хона дорад. боз мансардам тайёр аст дӯстони азиз, таъмир дорад, яъне мансард такхонаам ҳаст. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳавлӣ назди роҳи калонда ҷойгир аст, назди масҷид, ҳам беморхонаи Якум Советский, мактабҳо, садикҳо, Султони Кабир, беморхонаи Истиқлол, ҳамаи чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир ҳастанд дӯстони азиз. гузаргоҳи дуюми кӯчаи Шаропов, дроб 2 дроб 1 дӯстони азиз, ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. хона ҳам фурӯшӣ мебошад ва ҳам ба иҷора супорида мешавад дӯстони азиз. набормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо дӯстони гиромӣ чӣ хелик мебинед, бино аз 2 ошона иборат аст. боз мансардам дорад, так хона дорад дӯстони азиз ва ҳоҷатхонаву дар инҷо так хона, дӯстони азиз, даруни бино дар инҷо чӣ хелик мебинед, ошхона, ҳоҷатхона бо ҳамон, кладовка, зинапоя барои баромадан ба дуюм ошона ва дар инҷо бошад якуму дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем, якум ва дуюм ошонаи ҳамаи хонаҳош тёпли пол доранд. аз беғарзи коридорҳо ва мансард дигар ҳамаи хонаҳо тёпли пол доранд. ошхона мебошад дӯстони азиз, бо барқ ва об таъмин аст. ва дӯстони гиромӣ, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад. ва дар инҷо ҳоҷатхона, ин бошад ҳоҷатхона бо ҳамон термекс ҳаст. дар инҷо кладовка, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ман амин переключатели тёпли пол мебошад. марҳамат дӯстони азиз, хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. маршруткаи 46, 42 ва дигар маршруткаҳо аз назди ҳавлӣ мегузаранд. ин дуюм ошона дӯстони азиз, дар инҷо чӣ хелик мебинед, холи калон, ҷои мешиштагӣ ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, чорум ҳуҷра, панҷум ҳуҷра. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, меҳмонхона мебошад, меҳмонхонаи калон. чӣ хелик мебинед, таъмири хонаам хуб мебошад. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, боз такрор мекунем, ҳама ҳуҷраҳои якуму дуюм ошона тёпли пол доранд. ва ин панҷум ҳуҷра, ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. мебуроем ба мансард. дар инҷо дӯстони азиз, мансард мебошад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. аз беғарзи мана ҳамин 2 кресла дӯстони азиз, инҳоя мебаранд, дигар ҳама чизош меистад. ва дар инҷо боз ҳоҷатхона.
нархи хона бошад дӯстони азиз $150,000 боз савдо мешавад ва агар ба иҷора гирем дӯстони азиз ҳар моҳа пардохти иҷорааш 15,000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки аввалашон 4 номер мебошад ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсош шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, 2 сотиқ замин 5 дар хона дар якум советский ҷойгир аст, назди масҷид. дӯстони гиромӣ, мана марҳамат масҷид ва ман ҳамин кӯча рост меравем, беморхонаи Истиқлол мешавад, Султони Кабир. ва дар ин тараф аллакай беморхонаи якум советский назди раҳи Калон. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор монба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.